ассалому алайкум бинандагони гироми, барномаи тиловати ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Наргиз Шарифзода. 9 сентябр дар рӯзи таҷлил аз 33-мин солгарди истиқлоли давлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хуҷанди вилояти Соғд ду корхонаи нави саноатӣ, ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Тоҷ ва Лидерро ки ҳар ду дар як бино ҷойгир аст мавриди истифода қарор доданд. 9 сентябр дар рӯзи таҷлил аз 33-мин солгарди истиқлоли давлатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази шаҳри Хуҷанди вилояти Соғд ду корхонаи нави саноатӣ, ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Ситораи Тоҷ ва Лидерро ки ҳар ду дар як бино ҷойгир аст мавриди истифода қарор доданд. Корхонаҳои дузандагӣ дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ ва амалисозии ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар бунёд шуда дар он 900 нафар дар ду баст ба кор таъмин гардиданд. дар ин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо фаъолияти корхонаи тозабунёди Ситораи Тоҷ шинос шуданд. дар корхонаи мазкур барои духти сару либоси махсус ва ягонаи корӣ 360 мошинаи дузандагӣ ворид ва насб карда шуда, дар он 350 нафар занону духтарони хонашин дар як баст пас аз омӯзиши нозукиҳои ин ҳунар соҳиби кор шуданд. корхонаи Ситораи Тоҷ бо ҷалби сармояи хориҷӣ бо сифати баланду ҷавобгӯи талаботи меъморӣ сохта шуда дар як сол имкон дорад ки то 120 000 маҷмӯъ сару либоси махсус ва ягонаи корӣ ва зиёда аз 1 миллион сару либоси трикотажиро дар асоси дархост омода намуда ба бозор пешниҳод намояд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо раванди истеҳсолот иқдоми сармоягузорро намунаи хуби ҳамкорӣ бо сармоягузорони хориҷӣ дар соҳаи саноат арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки бо шарофати дастгирии давлатии соҳибкории хурду миёна намояндагони бахши хусусӣ метавонанд минбаъд низ чунин корхонаҳои муосирро бунёд ва ҳаҷми маҳсулоти ивазкунандаи воридотро дучанд гардонанд. сарвари давлат дар ин ҷо ҳамзамон бо раванди фаъолияти корхонаи дигари тозабунёд ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Лидер ки дар шафати корхонаи Ситораи Тоҷ ҷойгир аст шинос шуданд. корхонаи мазкур дар асоси талаботи стандартҳои байналмилалӣ истеҳсоли шимҳои маъруфи ҷинсро бо бренди ҷадид ба роҳ мондааст ки 99% таркиби матои он аз пахта аст. азбаски шимҳои ҷинс ва дигар либосҳои пахтагӣ дар ҷаҳон харидорони зиёд дорад, соҳибкорони ватанӣ талош доранд ки бо бунёди корхонаҳои нав ва ворид кардани технологияи муосир маҳсулоти ватаниро бо тамғаи Made in Tajikistan дар хориҷи кишвар бештар муаррифӣ намоянд. дар оянда бо зиёд шудани талабот ба ин намуди маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон, муассисони корхона азм доранд ки ҳаҷми истеҳсолро дар заминаи қувваи кории мавҷуда қариб 1 баробари дигар зиёд намоянд. бо истифода аз 70 мошинаи дузандагӣ коргарон ҳамарӯза маҳсулоти босифатро омода ва дар асоси талабот ба хориҷи кишвар содирот менамоянд. барои таъмини фаъолияти доимӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ҳамзамон дар боми бино панелҳои офтобӣ насб гардидааст ки дастгоҳҳои дузандагӣ аз онҳо нерӯи барқ мегиранд. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи инноватсионии Само оғоз бахшиданд. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корхонаи инноватсионии Само оғоз бахшиданд. самти асосии фаъолияти корхона истеҳсоли дастгоҳу таҷҳизоти гуногуни барқӣ буда дар доираи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Абдуманон Тошхоҷаев бунёд шудааст. зимни шиносоӣ бо раванди фаъолият ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки дар корхона дастгоҳу технологияи муосир ки тавлиди кишварҳои рушдёфта мебошанд насб карда шудааст. дар ин иншооти нави саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд зиёда аз 60 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд ки маоши онҳо аз 2 то 10 000 сомониро ташкил медиҳад. дар корхона наздик ба 60 номгӯи таҷҳизоти барқӣ аз ҷумла лампаҳои каммасрафи диёдӣ, прожекторҳои диёдӣ, сутунпояҳо, таҷҳизоти таъминкунандаи қувваи муайяни барқ,
камераҳои назоратӣ, радио бо дизайни миллӣ ва дигар намуди маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол карда мешавад. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 10 000 дона таҷҳизоти гуногуни барқӣ буда, раванди фаъолият бо риоя аз талаботи стандартҳои байналмилалӣ сурат мегирад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорро дар амалӣ намудани яке аз ҳадафҳои стратегии давлат саноатикунонӣ бо сурати кишвар намунаи ибрат гуфтанд ва масъулинро барои васеъ намудани доираи фаъолият, таъмини сифати хуби истеҳсолот ва ба ин васила коҳиш додани ҳаҷми воридоти таҷҳизоти барқӣ дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар саҳни иншоот намунаи маҳсулоти корхона ба намоиш гузошта шуд. солҳои соҳибистиқлолӣ дар кишвар ба рушди саноат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида, корхонаҳои саноатии зиёде мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи пахтакори шаҳри Хуҷанд маркази савдо ва хизматрасонии Амидро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи як қатор иншоот дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки бо ҳадафи боло бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон бунёд шуданд, дар маҳаллаи пахтакори шаҳри Хуҷанд маркази савдо ва хизматрасонии Амидро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи шоиста аз 33-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ, роҳбари ширкати ватании Амид Саид Амон Исомаддинов сохта шудааст. шиносоӣ бо шароит ва сатҳи хизматрасонӣ дар иншооти тозабунёд ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки ифтитоҳи маркази нави савдо ва хизматрасонии Амид ба таъсиси 40 ҷойи кории нав замина фароҳам овард. аз шумораи умумии сокинони бо кор таъмин шуда 30 нафарро бонувон ташкил медиҳанд. тарҳи иншоот замонавӣ буда дар он маркази фурӯши маҳсулоти гуногун аз ҷумла хӯрокворӣ, лавозимоти рӯзгор, коргоҳи пухтани хӯрокҳои миллӣ, нонвойхонаи миллӣ ва аврупоӣ, маҳсулоти ширӣ, хӯришҳо, қаҳвахона, нуқтаи фурӯши маҳсулоти қаннодӣ ва дорухона мавҷуд мебошад. бунёди иншооти нав имкон медиҳад ки сатҳи хизматрасонӣ ба сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд боз ҳам беҳтар гардад. соҳибкор ният дорад ки дар ояндаи наздик корро дар ду баст ба роҳ монад ва 20 нафари дигарро бо кор таъмин намояд. молу маҳсулоте ки дар маркази савдо ва хизматрасонии Амид ба фурӯш гузошта мешавад, аксаран истеҳсоли ватанӣ буда, дорои сифати баланд ва аз лиҳози экологӣ тоза мебошанд. бунёди анборҳои махсус, тарзи дуруст ва дар шароити хуб нигоҳдории маҳсулотро таъмин намуда, имкони дар ҳама вақт дастрасӣ доштани сокинон ба маҳсулоти тозаву баландсифатро фароҳам меорад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо фаъолият ва имкониятҳои маркази савдо ва хизматрасонии Амид, иқдоми соҳибкорро дар самти фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, вусъати корҳои ободонӣ ва рушди соҳа шоистаи таҳсин гуфтанд. ёдовар мешем ки ин 8-мин маркази савдо ва хизматрасонии Амид дар шаҳри Хуҷанд мебошад. дар маҷмӯъ дар 8 маркази савдо ва хизматрасонии Амид наздики 300 нафар бо шуғл таъмин шуда, аз ин 150 нафарро бонувон ташкил медиҳанд. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти коргоҳи нави истеҳсоли гӯшти мурғ ва ҳасиби ширкати Сайҳун оғоз бахшиданд. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ба фаъолияти коргоҳи нави истеҳсоли гӯшти мурғ ва ҳасиби ширкати Сайҳун оғоз бахшида, аз шароити кор ва имкониятҳои коргоҳ дидан карданд. коргоҳи истеҳсоли гӯшти мурғ ва ҳасиби шаҳри Хуҷанд аз ҷониби роҳбари ширкати Сайҳун, соҳибкори ватандӯст Ҷураев Салимҷон ба истиқболи сазовори ҷашни муқаддаси миллӣ 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. ширкати Сайҳун дорои фермаи паррандапарварӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда, дар он 5 сех, ки ҳар кадом барои нигоҳубини 15 000 сарчӯҷа пешбинӣ шудааст, фаъолият мекунад. дар корхона барои парвариш ва нигоҳубини чӯҷаҳо дар сехҳо таҷҳизоти муосири соҳавӣ насб шудааст. зимни муаррифии имкониятҳои коргоҳи мазкур ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки коргоҳ имкон дорад дар як сол 420 тонна гӯшти мурғро коркар намояд. барои пешбурди кори босифат дар коргоҳ аз рӯи лоиҳа 50 сокини маҳаллӣ ба кор ҷалб шудаанд, ки музди миёнаи моҳона барои як нафар 1800 сомонӣ муайян гардидааст. дар саҳни коргоҳи навбунёд навъҳои маҳсулоти истеҳсоли ширкати Сайҳун ва коргоҳҳои дигари вилоят аз ҷумла мурғи аълосифати шаҳри Гулистон, чӯҷаи Байзо,
Амин Ака, фабрикаи паррандапарварии Назар эни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Зарнисор эни ноҳияи Зафаробод намоиш дода шуда, маҳсулоти бастубандшудаи коргоҳҳо муаррифӣ карда шуд. аз рӯи маълумоти корхонаи воҳиди давлатии саноати паррандапарварии Тоҷикистон айни замон дар вилоят 145 корхонаи паррандапарварӣ фаъолият намуда истоданд, ки нисбат ба соли гузашта 15 адад зиёд мебошад. аз ин шумора 98 корхона ба истеҳсоли тухм, 47 корхона ба истеҳсоли гӯшти парранда, 5 корхона ба истеҳсоли тухму гӯшти парранда ва 2 корхона ба истеҳсоли тухми инкубатсионӣ, чӯҷаи якрӯза ва тухми истеҳсолӣ машғул мебошанд. 9 сентябр дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ба фаъолияти корхонаи дузандагии Тоҷикистону Корея ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Орион J Textile шинос шуда барои бунёди марҳилаи дуюми корхона санги асос гузоштанд. 9 сентябр дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ба фаъолияти корхонаи дузандагии Тоҷикистону Корея ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Орион J Textile шинос шуда барои бунёди марҳилаи дуюми корхона санги асос гузоштанд. корхонаи дузандагии Орион J Textile дар масоҳати 8906 метри мураббаъ бо харҷи $1 миллион амрикоӣ дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар бунёд гардида яке аз калонтарин корхонаҳои саноати дузандагӣ дар вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. дар рафти корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи аввал зиёда аз 100 мутахассиси маҳаллӣ ба кор ва маоши хуб таъмин гардидаанд. дар сохтмони корхона аз маҳсулоти хушсифати ватанию хориҷӣ истифода шудааст. дар корхонаи истеҳсоли маҳсулоти дузандагӣ аз ҷумла шиму костюм, шимҳои ҷинс, либосҳои ҳарбӣ ва дигар навъҳои маҳсулоти дузандагӣ бо тарҳу услуби муосир бароҳ монда шудааст. зимни муаррифии маҳсулоти корхона ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки ҳоло дар корхона 500 мутахассиси маҳаллӣ фаъолият намуда бо маоши аз 1500 сомонӣ боло нақлиёти махсуси хизматрасонӣ ва як вақт хӯрок таъмин мебошанд. сипас роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо гузоштани санги асос корҳои сохтмонии марҳилаи дуюми ин корхонаро оғоз бахшиданд. марҳилаи дуюми корхонаи дузандагии Тоҷикистону Корея дар масоҳати 8906 метри мураббаъ бо харҷи $5 миллион амрикоӣ дар назар аст бунёд карда шавад. дар корҳои сохтмонӣ 100 мутахассиси маҳаллӣ ба кор ҷалб карда мешаванд. пас аз анҷоми марҳилаи дуюми корхона барои боз 350 сокини маҳаллӣ ҷойи корӣ муҳайё мегардад. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави шуъбаи тиббӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғдро мавриди истифода қарор доданд. 9 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави шуъбаи тиббии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғдро мавриди истифода қарор дода бо шароити хизматрасонии муосири дар он муҳайё гардида шинос шуданд. бинои нави шуъбаи тиббии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аз 4 ошона ва таххона иборат буда масоҳати умумии он дар якҷоягӣ бо саҳни ҳавлӣ 8250 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар умум дар бинои нави шуъбаи тиббӣ 28 ҳуҷраи корӣ мавҷуд аст, ки дар онҳо барои 20 корманди тибб шароити мусоиди корӣ фароҳам аст. зимни боздид аз имкониятҳои ин муассисаи тиббӣ ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд, ки дар ошонаи дуюм ва сеюми шуъба 18 ҳуҷраи табобатӣ бо 46 кати хоб мавҷуд буда дар як вақт 46 нафар метавонад ба табобати статсионарӣ фаро гирифта шавад. дар таххонаи бино ошхона барои 20 нафар, ҳуҷраи озмоишгоҳи биохимиявӣ ва клиникӣ, ҳуҷраи акси рентгенӣ, ташхиси ултрасадо, сабти барқии дил ва ғайра мавҷуд мебошад. иттилоъ дода шуд, ки сохтмони бинои нави шуъбаи тиббии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд моҳи марти соли 2023 оғоз шуда бо маблағгузории соҳибкори ватанӣ Ҷамшед Байзоев аз ҷониби ширкати Тоҷфилиссохтмон бунёд гардидааст. иқдоми соҳибкори ватанӣ аз ҷониби сарвари давлат намуна ва шоистаи таҳсин арзёбӣ гардид. ҳамчунин пешвои миллат ба корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба кормандони шуъба тавсия доданд, то аз шароити фароҳамгардида мақсаднок истифода баранд ва барои беҳбудии саломатии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва собиқадорони соҳа
تلاش بیشتر نمایند. مؤسسه مذکور در اساس دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای بهتر گرداندن وضع بیمارخانه‌ها و تطبیق استراتژی حفظ سالمی اهالی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2003 بنیاد شده با دستگاه و تجهیزات ضروری طبی تامین گردیده است. در ادامه سفر کاری به شهر خوجیان، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز سودا و خدمت رسانی استقلال اونیو با یتیمانی کل از شهر و ناحیه‌های ولایت واخوری نموده با آنها تحفه‌های ارزشمند تقدیم نمودند. در ادامه سفر کاری به شهر خوجند، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مرکز سودا و خدمت رسانی استقلال اونیو با یتیمان کل از شهر و ناحیه‌های ولایت واخوری نموده با آنها تحفه‌های ارزشمند تقدیم نمودند. ضمن صحبت صمیمی با یتیمان که از یک قطار شهر و ناحیه‌های ولایت سوق جمع آمده بودند، سرور دولت محترم امامعلی رحمان اظهار نمودند که در سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان غمخوری پیوسته به یتیمان و بی‌پرستاران، عائله‌های نیازمند، شخصان امکاناتشان محدود و فراهم آوردن شرایط ضروری برای این طبقه‌های اهالی موقع محوری دارد. به یتیمان که با امر تقدیر از نوازش والدین محروم ماندند، دسترخوان ایدانه آراسته شده، تحفه‌های مالی و پولی، لباس مکتبی، پایافزال، شیرینی‌ها و دیگر تحفه‌های ارزشمند تقدیم کرده شد. کودکان از تحفه‌های سرور رعیت پرور و انسان دوست کشور اظهار خوشحالی نموده برای همه غمخوری‌های پیوسته‌اش به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان منتداری صمیمی بیان داشتند. در ملاقات پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از یتیمان دعوت به عمل آوردند که با استفاده از امکانات‌های فراهم شده با بهای خوب و اعلی تحصیل نموده صاحب علم شوند و با کسب و هنر خود فرد وطن دوست و وطندار گردند. مورد ذکر خاص است که در طول 33 سال استقلال دولتی یتیمان و بی‌پرستاران و عائله‌های کم‌بضاعت همیشه زیر توجه بی‌واسطه رهبر دولت قرار دارند و برای بهداشت زندگی آنها از تمام امکانات‌ها استفاده برده می شود. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می‌رسد. خیر، سلامت باشید.